Please drop. Please drop. дастаи мунтахаби то 19-солаи тоҷикистон дар бозиҳои ҷоми миллатҳои араб дар шаҳри қоҳираи миср ки баргузор шуд, дар радифи бозиҳои 4-1 бо соҳибони майдон дастаи мунтахаби 20-солаи миср рӯи майдон омад. чун мо медонем ки дар ин даста бозигарони беҳтарин ба воя расиданд, мисли муҳаммад салоҳ. дар баробари ин даста бозӣ кардан барои футболбозони мо душвор буд, аммо камбудиҳо моро ба шикаст гирифтор кард. аз ҳамин хотир биёед бо айти дастаамон шинос мешавем. дарвозабон Сурубхоҷа Юсупов буд, рақами 23, рақами 2 Фахриддин Аҳтамов, 3 Раҳматшоҳ Раҳматзода, 4 Меҳрубони Абдурауф, 7 Муҳаммадалӣ Азизбоев, 8 Аббос Андалибов, 11 Хусрав Тоиров, 13 Амадони Камолов, капитани даста, 17 Алиҷони Айнӣ, 20 Шаҳриёри Иноятулло, 21 Салам Ашурмамадов. шумо инҷо дидед ки мо аввалин ҳуҷуми худро хеле хуб оғоз кардем, аммо дар мавриди охир сад гузошта шуд ва зарбаи футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон ба ҳадаф нарасид. дигар ҳолатҳо ҳам бисёр ҳам зиёд буданд. инҷо бубиед ҳоло Фахриддин Аҳтамов чӣ гуна ба иштибоҳ роҳ медиҳад ва дар мадори ин вохӯрӣ футболбозони мо бештар ба маҳорати фардии техникии худ бовар карданд ва аз футболбозони дастаи миср гузашта наметавонистанд. ҳамин хатоги Фахриддин ба он овард ки футболбозони дастаи мунтахаби миср дар дақиқаи 29 тавассути ҳамин голе ки Шариф Муҳаммад ба дарвоза зад ҳисобро боз карданд. инҷо дигар чорае набуд. ҳатто мумкин тӯб аз Раҳматшоҳ Раҳматзода ҳам баъди бархӯрди пояш вориди тӯри дарвоза шуда бошад. бори дигар инҷо таваҷҷӯҳ кунед. ҳамин тавр ҳам шуд, баъди бархӯрд ин тӯб роҳи дарвозаро пайдо кард. 1-0. баъдан футболбозони мо, тавре ман ба шумо гуфтам, дигар хатогиҳоро ҳам содир карданд. ҳоло капитани дастаи мо инҷо Амадони Камолов хато мекунад ва зарбаи ҷаримавӣ ба сӯи дарвозаи мо таъин мегардад. чаро чунин шуд, ин боиси шарҳ ҳам ҳаст. тавре гуфтам, хатогии футболбозони мо он буд ки ба маҳорати фардии техникии худ бовар карданд. ҳоло зарбаро бозигарони дастаи мисри араб мезананд ва инҷо аллакай дақиқаи 37 аст ва Муҳаммад Ҳаваш тӯби дуюмро вориди тӯри дарвозаи Суҳробхоҷа Юсупов мекунад. ба ин гол мо ҷавоб дода метавонистем ё не? бале, бозиамон он қадар бад набуд. яъне танҳо он чизе намерасид ки мо ба якдигар тӯбҳоро хеле кам медодем. ҳоло бубинед инҷо хуб бозӣ мекунем ва ба якдигар партофтҳои хуб анҷом медиҳем, то ҳамон замоне ки тӯб ба яке аз бозигарони мо, ё худ Амадони Камолов, ё худ Алиҷони Айнӣ ва Салам ки ҳоло инҷо бозӣ мекунад, Ашурмамадов, ва аз як нафар мегузарад зарба мезанад. ин Салам Ашурмамадов аст. инҷо метавонистем дигар шакли бозиро пеш гирем ва ҳамлагаронро дар ҳақиқат бо дарвозабон рӯбарӯ барорем, аммо ин корро намекардем. ба ҳамон маҳорат бовар мекардему дар натиҷа ба чизе муваффақ намешудем. сармураббии дастаи мунтахаби мисри араб инҷо ба хулоса омад ки футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон каме беҳтар бозӣ мекунанд. аз ҷумла бубинед инҷо ҳамин ҳолате ки ҳаст, мо бояд ин ҳуҷумро боз давом медодем, аммо Салам Ашурмамадов боз ба сӯи дарвоза зарба мезанад ва инҷо Муҳаммадалӣ Азизбоев ҳам чанд зарбаеро чунин ки буд ҳоло ба сӯи дарвоза зад. қисми аввали вохӯрӣ бо ҳисоби 2-0 ба нафъи соҳибони майдон ба анҷом расид. дар нимаи дуюм боз ҳамон фиребдиҳии бозигарони дастаи миср аз ҷониби футболбозони мо ба чашм расид ва онҳо ба хатогии зиёд роҳ доданд. ҳоло Хусрав Тоиров буд ки инҷо хато кард ва голи сеюми дастаи мунтахаби миср ба дарвозаи дастаи мунтахаби ҷавонии тоҷикистон зада шуд. 3-0. ҳоло бори дигар ин ҳолатро бубинед. инҷо Хусрав Тоиров мехоҳад ки аз бозигари хати миёна гузарад, вале дар натиҷа ҷазояш он мешавад ки ин бозигар хеле моҳирона бозӣ мекунад. Муҳаммад тӯбро ба майдони назди дарвоза мепартояд ва Муҳаммад Юсуф дар дақиқаи 48 ҳисобро 3-0 мекунад.
дар ин вухӯрӣ мо як имконият доштем. баъди он ки амирҷони фаррухзод ба майдон омад, бозии мо хеле зебо шуд. меҳрубон каримов, абдуфаттоҳ худойдодзода, кабир салимшоев ва фатҳулло олимзода инҳое буданд ки сармураббии дастаи мо инҷо онҳоро ба майдони бозӣ овард ва маҳз ҳамлаҳое ки онҳо ташкил карданд дар ҷараёни ин вухӯрӣ бисёр ҳам хатарнок буд. агар гӯем ки нимаи дуюм каме бо бартарии футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон гузашт, хато нахоҳем кард, вале мо боз дар ҳамон ҷо боз ҳамон хостем ки фиреб диҳем бозингари дастаи мунтахаби мисрро ва тӯбро аз даст додем ва қариб буд ки инҷо боз як голи дигар аз дарвозаамон гирифта будем. футболбозони дастаи мунтахаби миср ҳам бо дастаи мунтахаби тоҷикистон бозии зебои худро нишон доданд. инро ҳам ёдрас мешавем ки дастаи мунтахаби марокаш ки дар як гурӯҳ бо мо буду аз ҷои аввал ба бозиҳои чорякниҳоӣ рӯйхат гирифт, дар бозии чорякниҳоӣ бо алҷазоир бозии хуб анҷом доданд ва вухӯрӣ бо ҳисоби 1-1 ба поён расид. аммо аз нигоҳи зарбаҳои пеналти барои муайян кардани ғолиб марокашиҳо аз алҷазоир бо ҳисоби 4-3 мағлуб шуданд. вухӯрӣ байни дастаҳои Сенегал ва Арабистони Саудӣ ҳам 1-1 ба поён расид. ин ҳам бо зарбаҳои пеналти бо пирӯзии дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ бо ҳисоби 3-2 анҷом ёфт. ҳоло он ҷое ки ман гуфтам инҷо амирҷони фаррухзод хеле хуб бозӣ мекунад, як зарбаи кунҷӣ кор мекунад ва мо стандартҳоро ҳам истифода набурдем. дар мадори ин бозиҳо акнун Тунис ҳам Коморосро мағлуб кард 1-0. акнун дар бозиҳои нимниҳоӣ Миср бо Арабистони Саудӣ ва Алҷазоир бо Тунис қува меозмоянд. ҳоло бубинед инҷо боз як ҳолати ниҳоят олӣ барои футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон. ин навбат амирҷони фаррухзод худ зарбаи нодуруст мезанад. агар не истифода бурдани чунин зарбаҳо дар ин бозӣ бисёр ҳам хуб буд. пай дар пай мо зарбаҳои кунҷиро задем ва инҷо дарвозабони дастаи мунтахаби Миср ҳам хуб кор кард ва нагузошт ки мо ба задани гол муваффақ шавем. ин инаӣ буд. боз як ҳуҷуми дигари футболбозони мо боз як имконияти хуб барои зарба задан аст. боз як зарбае ки ҳоло инҷо мо мезанем бемуваффақият анҷом меёбад ва вории тӯри дарвоза намегардад. як ҳуҷуми хеле моҳиронаи мо бо 1-1 барои Абдуфаттоҳ худойдодзода метавонист ки тӯби ягонаро ба тӯри дарвозаи дастаи Миср равон кунад, аммо Абдуфаттоҳ каме саросема шуд. бубинед ҳоло ҳамин гуна метавонистем дар ҷараёни ин вухӯрӣ ҳамлагаронро бо дарвозабон рӯбарӯ барорем. ин танҳо як маротиба буд. инҷо маҳороти фардиро ба назар нагирифтанду ба якдигар тӯбро партофтанд. дар натиҷа бозӣ ҳам боз ҳам беҳтар шуд, вале Абдуфаттоҳ дар мавриди охир хато зарба зад. дар ҳамин радиф гуфтам мумкин аст ки ин бозӣ бо ҳисоби 3-0 бо мағлубияти дастаи мунтахаби ҷавонони 19 солаи Тоҷикистон ба анҷом расид.